ҳаёт неъмати самарқандӣ адиби шинохтаи тоҷик дар шаҳри Самарқанд даргузашт. Шоир 78 сол дошт ва ним асри умрашро дар мубориза барои ҳуқуқи тоҷикон сарф кард. ҳаёт неъмати самарқандӣ шоир, драманавис, адабиётшинос, узви шӯрои анҷумани байналхалқии тоҷикон ва форсизабонони ҷаҳон пайванд. аз соли 2000 узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, дорандаи мукофоти ба номи Деваштич 2000. 31 июли соли 1943 дар деҳаи Қаволаи ноҳияи Самарқанд ба дунё омадааст. дар 4 солагӣ дар натиҷаи фалокате маҷрӯҳ гардида 8.5 сол бистарӣ будааст. то синфи 7 дар мактаби русии бемористон, аз синфи 8 дар мактаби миёнаи 16 таҳсил кардааст. соли 1982 факултаи филологияи донишкадаи давлатии омӯзгории Самарқанд ба номи Сададдин Айниро бо дипломи аъло хатм кардааст. аз моҳи июни соли 1965 то августи соли 1983 дар идораи маорифи халқи ноҳияи Самарқанд ба ҳайси сармуҳосиб, аз моҳи августи соли 1983 то декабри соли 1996 бо ҳайси сармуҳосиби идораи таълимии вилояти Самарқанд адои вазифа намудааст. аз таъқиби сиёсати миллатгароёнаи ҳукумати Ӯзбекистон ба Тоҷикистон муҳоҷират карда буд. аз 16 солагӣ ба ду забон тоҷикӣ ва ӯзбекӣ шеър мегӯяд. ман худам намедонам аз кай ба шеърнависӣ оғоз намудам ва аввалин шеърам кадом аст, чунки ман дар даруни шеър калон шудаам. мо бо шеър бозӣ мекардем, модарам моро бо шеър бедор мекарданд, ки на дар ҳама хонадон ин чиз буд. маҷмӯаи шеърҳои ман ба номи шир, шеър, шеър буда, бештари мисраъҳои он ба мавзӯъҳои фалсафӣ бахшида шудааст, гуфта буд шоир дар суҳбати пеш бо ҳафтаномаи Тоҷикистон. намунаҳои ашъор дар рӯзномаву маҷаллаҳои гуногуни Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Эрон, Эстония, Фаронса, Лондон, Амрико, Исроил чоп шуданд. 100 ғазали Саъдии Шерозӣ, 120 ғазали Ҷомӣ ва 100 ғазали Имом Ҳумайниро ба ӯзбекӣ тарҷума кардааст. аз ҷониби интишороти Алҳудои Эрон ба таб расидаанд. дар соҳаи драманависӣ ҳам қалам ронда чанд драмаи манзум офаридааст, ки Меҳри пирӯз ё Зодаи нур ва дилогияи дарди рӯзгори одам, иборат аз 2 намоишнома, бародаркуш ва фаромӯшӣ аз он ҷумлаанд. дилогияи дарди рӯзгори одам соли 1997 дар озмуни драманависони тоҷик сазовори мукофоти дуввум гардидааст. соли 2000 ширкати синамои Дунеи Фаронса дар ҳамкории киносозони Испания дар бораи ҳаёт неъмат филми мустанаде бардоштааст. дар бисёр конфарансу симпозиумҳои байналхалқӣ, ки дар Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Эрон, Арманистон, Лондон созмон ёфтаанд, иштирок доштааст. устод ҳаёт неъмат беш аз 30 сол аст, ки тазкираи адибон, шоирон, донишмандони гумноми охири асри 19 ва аввали асри 20-ро фароҳам овардааст ва то ҳол дар таҳқиқу ҳаёту эҷодиёти шахсиятҳои баруманд ва озодихоҳи тоҷик заҳмат мекашанд. дар соҳаи илми адабиётшиносӣ доир ба эҷоди Мавлавӣ якчанд таҳқиқоти илмиро ба анҷом расонидааст, ба монанди монографияҳои илмӣ фарҳанги мардуми осори Мавлавӣ соли 2014 ва фарҳанги вожаҳо ва ифодаҳои мардумӣ дар осори Мавлавӣ соли 2017-ро ба таб расонид. бузургтарин кори ҳаёт неъмати самарқандӣ тазкираи сипеҳри орзу аст, ки фарогири рӯзгор ва осори адибони охири асри 19 то ба имрӯз аст.